ассалому алайкум дӯстони азиз. имрӯз 20 феврали соли 2025 навори мо аз душанбе ҳай тамошо кунед. хоб рақамҳои соҳибхона, рақамҳо барои реклама дар ду тараф мондагӣ. чӣ молум маҳсулоти фурӯшӣ боша, агар дар мо муроҷиат кунем, мо рафта навориш мекунем. оиди хона дар рақамҳои тарафи дасти чап буда муроҷиат кунем. хонаи фурӯшӣ имрӯзаи мо дӯстон, бисмиллоҳи раҳмони раҳим дохили дарвоза шудем. анаи бошад дӯстон ҳавлии имрӯзаи мо. нигоҳ кунед ака. хоб обши 2 ҳуҷрага, масоҳати заминаш 2 сотих замин. анаи бошад хонаи якуми мо дӯстон. тамошо кунед. хона бо шароитҳои хуби замонавӣ, ремонтҳои фасони хушрӯи замонавӣ кардагӣ. хоб навора то охир тамошо кунед. мо шумода понни ҳамаша нишонтон метиҳем. хонаҳора, ҳавлиёра, ошхона, анҷомхона, хулас ҳамаша нишон метиҳем хона кадом ҳолатда қарор дорад. ва баъдан маъқул кишид соҳибхонара занг мезанед. анаи хонаи дигари дӯстон. чӣ хеле мебинен? хона ҳам хеле кардагӣ, краска кардагӣ. хоб қонуну қоидааш қатӣ. маълумоти бештарша метавонед дӯстон занг бизанед. инҷа кухнишай ҳами ҳолат ҳами состояние қарор дорад. хоб наздикии хонада мега мактаби 77 ва 91 ҳастай. чӣ тавре ки дидестен 4 тараф маҳкам кардагӣ. дар ин ҳавлӣ об ва свет камбудӣ надорад дӯстон. мақсад приямои ҳамаш ҳастай. нафароне ки харидори серьёзнен, анаи бошад ҳамом, баня ва ҳоҷатхонааш мақсад дар як ҷои ҷойгир кардагӣ. инами ҳолат ҳамин хел саводо мешавад. навора фақат тамошо мекунем. термикс дорад, баняи замонавӣ, ҳоҷатхонаи замонавӣ, обсвет. хулас фикр мекунем ки хона ҳамиқа мешавад. хоб нафароне ки харидори серьёзне ҳастен, рақамҳои ватсапи соҳибмулк дар аввал ва дар охири навор монда мешавад. аввал навора тамошо кунед, баъд соҳибхонара занг бизанед барои бихаред дӯстон. нархи хона ҳам мақсад ба ҳамаи хона арзанда дӯстон. территория душанбе нархҳо бениҳоят қиматан. чӣ хеле ки мо шоҳид ҳастем, навор мекунем. анаи ҷаш дӯстони азиз нигоҳ кунед. дохили хонаҳо абои заги анами хонаи мо, хонаи истиқоматкунанда, мақсад зиндагӣ мекунед, мегиренша. боз дар дарун боз хона обши 2 хонага будааст. хоб 2 сотих масоҳат доштааст. люстри замонавӣ. хоб хулас хона дӯстон ҳамиқа. назди хона мактаби 77-91 аст. 4 тараф маҳкам. обсвет проблема надора. документу садҳоиза. бозору мағоза наздик. хона худаш дар назди бозор. аптекаҳо ҳамаш қатор ба қатор. ҳоҷатхона ва ҳамом якҷоя. боз як склади дига дора. ремонти хона навай. хоб дӯстон, як дона лайк қатъи моро дастгирӣ мекунем. барои реклама ҳатман муроҷиат кунед. рафта навориш мекунем, худтон роӣ кунед. хулас ба 2 вариант рекламаш мекунем. обод бошед, навораи моро далши тамошо кунед. хонатиҷа ба пеш. зиндаву сарбаланд бошед.